салом алейкум, хуш омадем ба авиакасаи Ройгон авиа. Бародарои азиз, пеш ҳама ёдрасо мекунем шумода ки расо рӯзи 2 май ва инчунин рӯзи 5 май автобусои Asian Express аз метро Котельники сафар мекунанд ба Душанбе то автовокзали Душанбера. шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед чиптаҳои автобуса аз авиакасаи Ройгон авиа, второй Покровский проезд, дом 12, метро Котельники ва рӯзи 5 микроавтобус Мерседес ҳастай спринтер. нафарое ки шумо мехоҳем бор равон кунем ба Тоҷикистон, расо рӯзи 5 май саҳар то соати 12 абета метавонем борои худтона биёрем биспорем дар авиакасаи Ройгон авиа. ногуфта намона ки килош 100 рубл бародаро, шутоби хабардор бошем. баъд дар комментариҳо нанависем ки нархша чӣ ба намегӯй чӣ ба намегӯй. автобусам нархиш 5000 рубл. Asian Express нафарое ки шумо мехоҳед сафар кунед ва путешествие кунед ба Тоҷикистон дар автобус, нархиш 5000 рубл, нархи дастрас ва метавонед чиптаҳои ҳавопаймо харидорӣ кунед ба нархи дастрас. бисёриҳо занг мезананд ки нархи билети самолёт ва ба шумо мерасонам нархҳои билети самолёте ки ай Тоҷикистон вақте ки шумо мехоҳед сафар кунед ба Федератсияи Россия, билетҳо айни ҳол қиматай бародаро, билетҳо қиматай. ва нафарое ки аз Федератсияи Россия шумо мехоҳед ба Тоҷикистон сафар кунед то 10 мая билетҳо ба нархи дастрас. баъди 10 май билетҳо каме қимат мешавад бародаро. Кулоб, Хуҷанд, Бохтар, Душанбе то 10 мая нархҳо дастрас метавонед ки харидорӣ кунед. дар авиакасаи Ройгон авиа шумо метавонед ки паспортҳои худтона проверка кунед. оё шумо ба Федератсияи Россия омада метавонед, наметавонед, штраф дорен, регистратсияи шумо дар база ҳаст, нест ва инчунин регистратсияи 3 моҳа. бисёриҳо савол медоданд ки регистратсия карда метавонем. хушхабар ҳамие ки шумо метавонед ки регистратсия кунед бародаро. дар ҳақиқат мо гап задем, пайдо шидан каналое ки регистратсия мекунанд ва шумо метавонед равен патент получат кунед. нафарое ки шумо мехоҳед ки граница перескат кунед, шумо метавонед ки омада дар авиакасаи Ройгон авиа худтона номнавис кунед ба нархи дастрас. мошинои хуб ҳастай ва шофёрое ки опти калон доранд, шутоби беташвиш шумо рафта биёен, мебиёен айпеши мошиноро мебинед ва махбултон кишид, номнавис мекунед худтона ва бе ягон ташвиш рафта граница мегзарен мебиёен. ва пеш аз оне ки шумо граница мегзарен мебиёен дар инҷа паспортҳои худтона проверка мекунед ба нархи дастрас. ва нафарое ки бисёртар савол метиҳанд ки лини МВД қати через интернет ҳам мешава проверка карда, фақат лини МВД қати бародаро. мо дар лини МВД неста. лини МВД-ра ҳама метавонад худаш проверка карда. мо худмо намекунем бародаро ҳамин проверкаро. прямои инспекторо ҳастанд, мебарем меспорем, ҳуҷҷатҳои шуморо проверка мекунанд ва отчёт карда мебиёрем. шумо мебиёен мегирем ва худтон мебинем ки кадом статья қати шуморо запрет мондагианд ва штрафҳои шумо кай штрафтон кардагианд. штрафотонам мебинен, кай штрафтон кардагианд, барои чӣ штрафтон кардагианд, ба кадом статья штрафтон кардагианд. ҳама ина шумо мебинед ва регистратсияи шумо дар база ҳаст, нест, ки то ки шумо вақте ки сахр ва мерем патента споридан ба мушкилот дучор нашем ва патентҳои худтона боварӣ қатӣ рафта яъне получат кунед. ба ҳамин хотир дастгирия фаромӯш накунед. классҳои худтона дариқ надорем бародаро. бо як бор дига хотиррасон мекунем ки адресҳои мо второй Покровский проезд, дом 12, метро Котельники да наздики кафе Дидор, роҳат кадамое ки дар территорияи Котельники биден медонен. мо қарор дорем дар Белая дача, микрорайон Белая дача, второй Покровский проезд, дом 12 да. шумо метавонед ба рақамҳои болои экран занг занед, WhatsApp да нависен ва саволҳои худтона кадамоеда ки хотиррасон накардам ё ки нагуфтам метавонед саволҳои худтона бинависен. ба ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки дар WhatsApp ба саволҳои шумо ҷавоб гардонем. маделитсаро фаромӯш накунед то ки дигарҳо ҳам хабардор бошанд. мо бо шумо худо нигаҳбон то дидори оянда. дунё ғами ин ғами он ғами дил ғами ҷон. дунё лаби оби равон лаби бурдаи нон. дунё гузарон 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 гузарон. дунё дунё قسمت انسانه
خبرت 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 مشکل و آسان است.